форварди бошгоҳи барселона Луис Суарес мумкин аст ки корномаи варзишиашро дар Фаронса идома бидиҳад. Тибқи иттилои Diario Sport, тими Пари Сен-Жермен вазъи бозингари уругвайиро дар ҳайати бошгоҳи каталониҳо мушоҳида мекунад. Финалистои Лигаи Қаҳрамонҳои УЕФА 2019-20 аллакай 2 сол пеш бо дархости ҳамлагар Неймар кӯшиш карданд ки Суаресро ба даст оранд. Тахмин меравад ки парижиҳо бо ба даст овардани имзои ин бозингар боз фоида мебинанд. Қайд шудааст ки роҳбарияти бошгоҳи Пари Сен-Жермен то ҳол чораҳои мушаххас наандешидаанд ва интизор аст ки каталониҳо воқеан шаҳрнома бо ҳамлагари 33-соларо вайрон кунанд. қаблан хабар дода шуда буд ки тими Барселона метавонад Суаресро ба созишномаи интиқоли нимҳоятгари бошгоҳи Аякс Дани Ван де Бек шомил кунад. маълум шуд ки сармураббии нави Барселона Роналд Куман ба кӣ умед надорад. Ба гуфтаи рӯзноманигор Алфредо Мартинес, сармураббии ҳолландӣ ба якчанд бозингарон дар ин бора хабар дод. Ин бозингарон Луис Суарес, Артуро Видал, Иван Ракитич ва Умтити мебошанд ки сармураббӣ дигар ба онҳо умед надорад. Ёдовар мешавем ки Ракитич аз соли 2014 дар ҳайати дастаи Барселона, Умтити аз соли 2016 ва Видал бошад аз соли 2018 дар Барселона бозӣ мекунанд. ҳамлагари бошгоҳи Барселона Лионел Месси мумкин аст ки корномаи варзишашро дар Англия идома бидиҳад. Тибқи иттилои Deportes 4 ба футболбози аргентинӣ девҳои сурх таваҷҷӯҳ доранд. онҳо омодаанд ки вақте Месси бо каталониҳо шаҳрномаро қатъ кард, ба ӯ пешниҳоди корӣ диҳанд. инчунин ба сарвони бошгоҳи Барселона, бошгоҳҳои ПСЖ, Манчестер Сити ва Интер мароғ зоҳир карданд. якчанд лаҳза пеш Манчестер Сити дар саҳифаи расмии Твиттераш эълон кард ки футболбози ҷадиди даста аз дигар сайёра аст ва бештар Мессиро ҳамчун футболбози сайёраи дигар мегӯянд ва шояд Манчестер Сити дар соатҳои наздик расман харидории Мессиро тасдиқ кунад. дастаи итолиёвии Рома дар мавриди бастани қарордод бо футболбози испанӣ Педро хабар дод. ин дастпаравари академияи футболи Барселона ба симати агенти озод бо клуби шаҳри Рим шартнома баст. то ба ин замон бозингари мазкур шарафи дастаи лондонии Челсиро ҳимоя мекард. Педро дар Челси 205 бозӣ гузаронида ба задани 43 гол ва 28 партофти головар даст ёфтааст. Педро бо бошгоҳи шаҳри Рим то соли 2022 қарордод баст ва имкон дорад ки боз барои як соли дигар онро тамдид созад. маоши футболбози испанӣ 3.5 миллион евроро дар бар мегирад. зубонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад ки Конфедератсияи футболи Осиё ба чунин қарор омад ки дар соли ҷорӣ бозиҳои марҳилаи интихобии Чемпионати ҷаҳон 2022, Чемпионатҳои Осиё миёни футболбозони то 16 ва 19 сола, Лигаи Чемпионҳо ва ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баргузор накунад. манбаъ меафзояд ки Конфедератсияи футболи Осиё бар асари бемории дунёгири COVID-19 мусобиқаҳои зикршударо ба соли оянда гузаронид. ҳамчунин бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2020 ки бошгоҳҳои Истиқлол ва Хуҷанд онҷо ҳунарнамоӣ мекунанд, имсол доир намешавад.